Салом алейкум, хонандагони азиз. Имрӯз мо ҳамроҳи шумо мавзӯи дарси 14-умро меомӯзем. Мавзӯи дарси имрӯзии мо бахшида мешавад ба функсияи y баробари тангенси x, хосиятҳо ва графики он. Барои сохтани графики функсияи x мо бояд якчанд хосиятҳоро дида баромада, баъд аз рӯи ин хосиятҳо графики функсияро созем. Графики функсияи y баробари тангенси x-ро тангенсоида меноманд. Дар фосилаи аз 0 то пи тақсими 2 функсияи y баробари тангенси x аз 0 то плюс беохир меафзояд. Чораки якуми даври воҳидӣ ва порчаи аз 0 то пи тақсими 2 тири абсциссаҳо ба якчанд қисмҳои баробар тақсим карда мешаванд, ки дар расм ба 8 қисм тақсим карда шудааст. Шумо ин расмро мебинед. Дар тири тангенсҳо аз маркази давра сар карда проексияи нуқтаҳои тири тангенс ба намуди перпендикулярҳое, ки аз нуқтаи мувофиқи тири абсцисса гузаронида шудаанд, кӯчонида мешавад. Охири ин перпендикулярҳоро пайваст кардан лозим аст. Мувофиқи таъриф, нисбати синуси x тақсими косинуси x тангенси адади x-ро маълум мекунад. Аз рӯи тартиби умумии тадқиқи функсия хосиятҳои онро баён мекунем. Якум, соҳаи муайянӣ. Соҳаи муайянии функсияи тангенс маҷмӯи ададҳои r буда, бидуни ададҳое, ки он косинуси x нобаробари 0 аст, яъне x нобаробари пи тақсими 2 ҷамъи пи к-ро ташкил медиҳад. Барои он ки косинуси x ба сифр баробар аст, бинобар ин тамоми маҷмӯи ададҳои r ғайр аз адади пи тақсими 2 ҷамъи пи к мебошад. Дуюм, соҳаи қиматҳо маҷмӯи r инро нишон медиҳем, ки бо ҳамон тарзе, ки графики y баробари синуси x-ро сохта будем, графики тангенсро дар фосилаи аз 0 то пи тақсими 2 месозем. Сифрҳои функсия бошад x баробари пи к, ки дар ин ҷо к аз z, зеро дар ин нуқтаҳо синус ба сифр баробар аст. Яъне ҳангоми пи к ба ҷои к мо 0-ро мегузорем, ба ҷои к 1-ро мегузорем, 2 ва ҳоказо ва ҳоказо. Пас ин сифрҳо сифрҳои тангенс номида шуда, дар ин нуқтаҳо графики функсия ба 0 баробар мешавад. Фосилаи аломатҳои доимӣ дошта бошад дар фосилаи аз пи к то пи тақсими 2 ҷамъи пи к, ки дар ин ҷо к аз z аст, ки ба чорякҳои якум ва сеюм рост меояд, тангенс мусбат аст. Нуқтаи экстреми функсия. Қимати калонтарин ва хурдтарини функсия барои функсияи тангенс ҷой надорад. Тангенс функсияи даврӣ буда, даври хурдтарини он ба пи баробар аст. Яъне тангенси x ҷамъи пи ин баробар аст ба тангенси x. Тангенс функсияи тоқ буда, тангенси минуси x ба минуси тангенси x баробар аст. Фосилаҳои монотонӣ. Тангенси x дар ҳама ҳолат функсияи афзоянда мебошад. Мувофиқан дар фосилаи аз 0 то пи тақсими 2 ва аз минуси пи тақсими 2 то 0 ба чорякҳои якум ва чорум мувофиқ меояд. Ин функсия функсияи афзуншаванда номида мешавад. Графики функсияи y баробари тангенси x-ро месозем. Барои фосилаи аз 0 то пи тақсими 2 графики функсияро аз рӯи нуқтаҳо месозем. Хосияти тоқ будани функсияро ба инобат гирифта, ин қисми графикро нисбат ба ибтидои координата симметрӣ инъикос мекунем. Графики функсияро шумо дар слайд мебинед, ки дар як тири ҳамворӣ 5 график сохта шудааст, ки шумо онро муфассал аз рӯи слайд мебинед. Биёед ин мавзӯъро ҳамроҳ мустаҳкам кунем. Мисоли якум, графики функсияи y баробари минуси тангенси x-ро месозем. Менависем мисоли якум. Графики функсияи y баробари минуси тангенси x-ро месозем. Барои сохтани графики тангенси x мо бояд аввал худи графики тангенси x-ро созем. Қиматҳои мувофиқи онро нишон медиҳем. Дар ин ҷо пи тақсими 2, яъне дар нуқтаҳои пи тақсими 2, дар нуқтаи пи, дар нуқтаи се пи тақсими 2 бошад, график ҷой надорад, яъне нуқтаҳоро намебурад. Минуси пи тақсими 2, минуси пи, минуси се пи тақсими ду ва минуси ду пи. Азбаски графики функсия дар нуқтаи пи тақсими ду ҷой надорад, пас мо онро бо штрих пунктир ишора мекунем. Графики функсия одатан аз минуси пи тақсими ду то пи тақсими ду як даври пурра сохта мешавад. Инчунин функсияи тангенс дар нуқтаи се пи тақсими ду низ ҷой надорад. Пас графики функсия ин графики афзуншаванда аст. Аз минуси пи тақсими ду то пи тақсими дуро графики функсияи тангенсро месозем, ки тири се пи тақсими ду минус се пи тақсими дуро намебурад. Зеро тангенси минуси пи ва тангенси пи ба нол баробар аст. Азбаски бо ранги кабуд тангенси x тасвир карда шудааст, анакнун бо ранги сабз графики функсияи y баробар минуси тангенси x-ро месозем. Барои ин чӣ хеле ки маълум аст, тири графики функсия нисбат бо дигар тир симметрии баръакс симметрӣ ҷойгир карда мешавад ва график чунин тасвирӣ меёбад. Инро графики тангенсоида меноманд. Яъне бо воситаи ранги сабз графики функсияи минуси тангенси x сохта шуд, ки ин график беохир мебошад. Ин буд мисоли якум. Мисоли дуюмро дида мебароем. Дар шарти мисоли дуюм талаб карда мешавад, ки графики функсияи тангенси 2x сохта шавад. Қайд мекунем мисоли дуюм. Графики функсияи y баробари тангенси 2x-ро месозем. Барои сохтани графики тангенси 2x мо бояд пеш аз ҳама аввал графики функсияи тангенси x-ро созем. Биёед ин графикро чунин шарт диҳем. Графики функсияро бо воситаи табдилдиҳӣ месозем. Агар функсияи тангенсро аз рӯи тири абсцисса ду маротиба фишурем, графики функсияи y баробари тангенси 2x ҳосил мешавад. Зеро даври функсияи додашуда ба пи тақсими ду баробар аст, ки аз даври тангенс ду маротиба хурд аст. Яъне агар даври хурди агар даври хурдтарини мусбати тангенси x ба адади пи баробар бошад, пас даврияти хурдтарини тангенси 2x бошад, мувофиқан ба пи тақсими ду баробар мешавад, ки ҳамроҳ графики ин функсияҳоро бо воситаи табдилиҳо месозем. Барои ин аввал худи графики тангенси x-ро месозем ва онро нисбат ба тири OY нисбат ба тири абсцисса ду маротиба мефишурем. Пи тақсими ду қимати он боз пи ва се пи тақсими ду қимати ду пи низ дар ин ҷо ҷой дорад. Тарафи муқобили он минуси пи тақсими ду минуси пи минуси се пи тақсими ду ва инчунин минуси ду пи. Чӣ хеле ки маълум аст, графики тангенси x дар порчаи аз минуси пи тақсими ду то пи тақсими ду ҷойгир мешавад, ки инро мо дар мисоли гузашта дида будем. Тангенси x-ро месозем. Графики тангенси x графики афзуншаванда мебошад. Графики он чунин ҷойгир аст ва азбаски нисбат ба тири OX ин графикро фишурдан лозим аст, пас ба ҷои қимати x пи тақсими дуро мо мегузорем ва қимати он мувофиқан бигузор аз пи тақсими ду то пи қимати се пи тақсими чор ҷойгир шуда бошад, барои он ки се пи тақсими чор ин ададе мебошад, ки дар он функсия маҳдуд аст, яъне функсия қимати худро надорад. Се пи тақсими чор ва аз пи то се пи тақсими ду ва аз пи то се пи тақсими ду қимати дигарро интихоб мекунем, ки он ба адади 5 пи тақсими 4 мувофиқ аст. Адади 5 пи тақсими 4 ин ҷо бигзор ҷойгир аст, ки он низ дар ин нуқта ҷой надорад. Ин тавр мегузорем ва адади минуси пи тақсими 4-ро низ мегузорем. Минуси пи тақсими 4 будан, агар x ба минуси пи тақсими 4 баробар бошад, яъне графики он аз ин нуқта мегузарад, ин нуқтаро мебарад ва инчунин минуси пи тақсими 2. Яъне бо ранги сурх графики функсияи y баробар тангенси 2x сохта шуд, ки барои ин мо ҳар як графики функсияро нисбат ба тири ox ду маротиба фишурдем, ё ин ки ду маротиба фишурда шуд, ки фишурдашавиро шумо дида истодаед аз се пи тақсими 2, пи тақсими 2 ва аз пи тақсими 2 то пи ин график фишурда шуд, ки инро шумо дар тахтаи электронӣ дида истодаед. Биёед мисоли сеюмро ҳамроҳ дида бароем. Дар шарти мисоли сеюм чунин омадааст. Талаб карда мешавад, ки фосилаи афзуншавандагии функсияро ёбем. Менависем мисоли сеюм y баробар тангенси дар дохили қавс x минуси пи тақсими 4. Барои ин функсия талаб карда мешавад, ки фосилаи афзуншавандагӣ ёфта шавад. Барои ёфтани фосилаи афзуншавандагии ин функсия, чӣ хеле ки мо медонем, чӣ хеле ки аз слайд аз хосиятҳои функсия мо гуфта будем, функсия дар фосилаи аз 0 то пи тақсими 2 ё ин ки аз минуси пи тақсими 2 то пи тақсими 2 функсия афзуншаванда аст. Чӣ хеле ки ба мо маълум аст, графики функсияи тангенси x дар ҳама ҳолатҳо афзуншаванда аст. Яъне мо менависем x тааллуқ дорад аз адади 0 то пи тақсими 2 ва инчунин аз минуси пи тақсими 2 то адади 0, ки дар чорякҳои якум ва чорум мувофиқ меояд, ин функсия афзуншаванда аст. Яъне инро бо таври зерин менависем: x тааллуқ дорад аз 0 то пи тақсими 2 ҷамъи пи к. Дар ин ҷо мо боз пи к-ро бояд нишон диҳем, ҷамъи пи к-ро нишон медиҳем ва аз адади минуси пи тақсими 2 ҷамъи пи к хурд ё баробари пи к ин функсия функсияи афзуншавандагиро медиҳад. Яъне ба ҷои қимати x мо минуси пи тақсими 4-ро мегузорем. Яъне менависем пи к хурд ё баробари x минуси пи тақсими 4 хурд аз пи тақсими 2 ҷамъи пи к ва инчунин минуси пи тақсими 2 ҷамъи пи к хурд аз x минуси пи тақсими 4 хурд ё баробари пи к. Ин функсия функсияи афзуншавандагӣ номида мешавад, яъне ки функсия дар ин фосилаҳо меафзояд. Анакнун аз ин ҷо мо бояд тағйирёбандии x-ро ёбем. Яъне минуси пи тақсими 4-ро ба тарафи рост мегузаронем ва пи тақсими 4 ҷамъи пи к хурд ё баробари x хурд ё баробари пи тақсими 4 хурд аз пи тақсими 2 ҷамъи пи тақсими 4 ҷамъи пи к. Ин яке аз фосилаҳои афзуншавандагии функсия мебошад. Аз ин ҷо пи тақсими 4 ҷамъи пи к хурд ё баробари x хурд аз пи тақсими 2 ҷамъи пи тақсими 4 ба мо адади се пи тақсими 4-ро медиҳад. Се пи тақсими 4 ҷамъи пи к, ки дар ин ҷо к тааллуқ дорад ба адади z. Ин яке аз фосилаҳои афзуншавандагӣ мебошад. Инчунин аз ин ифода x-ро низ меёбем ва чунин ифодаро ҳосил мекунем: минуси пи тақсими 2 ҷамъи пи тақсими 4 хурд аз x ва хурд ё баробари пи тақсими 4 ҷамъи пи к, ки дар ин ҷо к тааллуқ дорад ба адади z. Ё ин ки минуси пи тақсими 2 ҷамъи пи тақсими 4 ба мо минуси пи тақсими 2-ро медиҳад. Онро менависем: минуси пи тақсими 2 ҷамъи пи к хурд аз x хурд ё баробари пи тақсими 4 ҷамъи пи к, пи тақсими 4 ҷамъи пи к. Ин фосила фосилаи афзуншавандагии функсия номида мешавад. Пас хулосаи умумӣ мебарорем, ки функсияи додашудаи тангенси x минуси пи тақсими 4 дар фосилаи пи тақсими 4 ҷамъи пи к ва се пи тақсими 4 ҷамъи пи к, инчунин дар фосилаи аз минуси пи тақсими 2 ҷамъи пи к ва пи тақсими 4 ҷамъи пи к, ки дар ин ҷо к қабул мекунад ададҳои бутунро, функсияи афзуншаванда ном дорад. Барои мустаҳкам кардани мавзӯи имрӯза ба шумо якчанд мисолу масъалаҳо пешниҳод карда мешавад, ки онҳоро бояд иҷро кард. Бо ҳамин мавзӯи имрӯзии мо ба анҷом расид. Хайр, то дарси оянда муваффақ бошед. Шуд.